салом ба ҳама. боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон ба таври автоматӣ силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. бозиро мекушем ва инҷа мо бояд ки регистратсия кунем. болода боша персонажи моро нишон додиса бо оста стрелкаҳо боша метавонем персонажмона дига кунем. персонажмона ки гирифтем поёнда инҷа ваш имя нависондагӣ дар инҷа метавонем номуна бинависонем. номуна менависонем ва инҷа страна нависондагӣ инҷа аймаози American Samoan гирифтагӣ. шумо инҷа аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро зер мекунед ва дар инҷа пайдо мешавад шаҳрро. кадом шаҳреда ки зиндагӣ мекунед шаҳри дар коритонро интихоб мекунед. мисол ма American Samoan интихоб кардем. поёнашда боша язик аста ва ба кадом забоне ки гап мезанед интихоб мекунед. ҷавози ма забони русиро интихоб кардем. барое ки забонро интихоб кунем аз тарафи дасти рост ними стрелкаро зер мекунем. дар инҷа бошад моро забонҳоро нишон медиҳад. забони англисӣ аста, испанӣ аста, ҳиндӣ, мандарин, франсузский, индонезский, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ аста. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда бошад далеро интихоб мекунам. як бор дигар далеро интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. бозии моро разрешит пурсидеса разрешита интихоб мекунем. тамом регистратсия кардем дар бозӣ ва метавонем бозӣ кунем, пулкор кунем. барое ки мо бозиро сар кунем ва пулкоркунии мо сар шавад дар поён играта интихоб мекунем. бозии моро разрешит пурсидеса як бор дигар разрешита интихоб мекунем. дар настройкаи телефон бояд ки мо бозиро гирон кунем ва инҷа бозиро гирон мекунем. ҳамин стрелкаро зер мекунем. инҷа кабутак шид, бозӣ гирон шид. стрелкаи назадта интихоб мекунем. мо дар реклама нишон метавад. рекламаро тамошо мекунем ва реклама ки бошад аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро пропускат мекунем. тамом бозии мо сар шидак мо дигар ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар инҷа бошад уровни бозии маро нишон диса. ҳозир якум уровень даёма ва поёнда се намуди значоки дидисе. якум значокаш и вақта нишон додиса ки чанд қадар вақт мо ҳамин бозиро истифода бурдасем. ва значоки дуюм боша инҷа проценти бозии моро нишон диса. ина 100% буд, ҳозир 70% шид. ҳамин процент чанд қадаре ки поён омадан гирифт, пулкоркунӣ мо кам шидан мегирад. значоки сеюм боша инҷа скорости пулкоркунӣ моро нишон диса ки айрӯи скорости чанд мо пулкор кардесем. ман ина дар бораи ҳамин бозӣ видео кардисам чӣ хеле ки дида ина балансима инҷа 4206 танга шида. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва дар инҷа дар поён продолжита зер мекунем. ва ина ман $0.0081 кор кардам. наградаро зер мекунем. пулмона мегирем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ним значоки коробкачаро интихоб мекунем ва мехонем ки дар инҷа чӣ хел пулкор карда мешавад. получите биструю награду, выполняйте всего 5 простых шагов и получайте большую награду. ана чата зер мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. агар мо ҳамин воспроизвести рекламаро зер кунем, дар реклама бозӣ яки барнома ҳаст. ҳамон бозиё ки барномаро мо установка кунем 0.01 USDT кор мекунем ва пулкоркунии мо боз зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён нами значока интихоб мекунем. дар инҷа бошад мо силкаро копироват мекунем. дӯстонмо дароӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкаро копироват кардан копироват ёки поделитсаро зер мекунем. силкаро копироват менем. дӯстонмо дароӣ мекунем. бо дӯстонмо пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост значоки сеюма интихоб мекунем. дар инҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад дар ҳамин ҷа нишонаш метавад. ҳозир ҳичкара нишон надодиса барое ки ман нав дар ҳамин бозӣ регистратсия кардам. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем ва инҷа дар мурад чанд намуди пулкоркуниро нишон додиса якумша интихоб мекунем. падарик $25 амира интихоб мекунем ва инҷа мехонем ки чӣ хел пулкор карда мешавад. присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. аз тарафи дасти чап боша инҷа нишон додагӣ ки 1164 нафар дар ҳамин бозӣ бозӣ кардиса. баришта боша соата нишон додиса инҷа нишон додагӣ ки баъди 16 соата 42 дақиқа бозӣ буд мешавад ва дигар мо наметавонем дар инҷа бозӣ кунем. барое ки дар бозӣ иштирок кунем продолжита зер мекунем.
таблица лидеров интихоб мекунем. дар инҷа бошад бозингарои беҳтарина нишон дода истаед ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиаед. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехара интихоб мекунем. дар инҷа бошад мо бо воситаи реферал пулкор мекунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. создатели контента интихоб мекунем. инҷа да ҳозир ҳамин функсияш кор накардесай. дар инҷа мо чӣ хел кор мекунем? агар ҳамин функсияш кор набудрояд, шумо мисол Facebook, Instagram, Twitter ҳам хел сайтҳо дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. баъд ҳаминҷа силка пайдо мешавад, ҳамон силкаи видеотон ҳаминҷа ставид мекунед. пулкоркунии шумо ба ҷои 20%, 50% зиёдтар мешавад ва ҳозир ҳамира нишон надодесай. барое ки нав бозӣ нав биромагаи ҳоле тайёр шидагӣ нестай ҳама функсияҳош. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан дар поён нами значоки тангара интихоб мекунем ва инҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло баланси маро нишон додисай. дар баланси ман 0,01 USDT. поёнаш да боша нишон дагия ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. ва инҷа боша нишон дагия ки вивед на сегодня ҳамбӯзи ҳамин рӯз $1813 гирифтанд. бариш да боша нишон дагия ки вивед на сегодня $2452 гирифтагиан ҳамин бозӣ. ва аз тарафи дасти рост боша нишон дагия ки вивед на за всё время ай саршави бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагиан. поёнтар да боша нишон дагия ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Xedra, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидесем метавонем пуломона бигирем. пулгириш бошад дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0,35 USDT. 0,35 USDT 3.4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.